асосҳои саводнокии молиявӣ, қоидаи қарзгирии оқилона. Ҳар яки мо бо ҳолате шинос ҳастем, ки барои ҳаллу фасли масъалаҳои мавҷуд дар бораи гирифтани қарз фикр мекунем. Бо кадом салоҳият ва оқили мо бояд ба ҳалли ин масъала наздик шавем. Имрӯз мо шуморо бо якчанд қоидаҳои дуруст шинос менамоем. Аввалан, ба худ ба якчанд савол ҷавоб диҳед. Оё қарз ҳоло ҳатман зарур аст? Оё ман ҳамон қарзро сари вақт пардохт карда метавонам? Ин қарз ба буҷети оилавии ҳар моҳа чӣ тавр таъсир мерасонад? Оё ман ҳамаи масъулияте, ки дар ҳолати натавонистани пардохти қарз бар дӯш гирифта метавонам, аниқ фаҳмида истодаам? Дуввум, якчанд қоидаи қарзгирии оқилонаро бояд дар хотир нигоҳ доред. Қарзро ба шарти маҳдуд накардани имкониятҳои ояндаи худ гиред. Мунтазам 10-20% даромади худро пасандоз намоед. Пеш аз гирифтани қарз, захираи пасандозро, яъне болини бехатариро ҷамъ кунед. Кӯшиш кунед, ки маблағи қарз аз қобилияти пасандози пулиятон камтар бошад. Сеюм, муассисаи молиявии боэътимодро тибқи қоидаҳои зерин интихоб кунед. Эътибори хуб, баҳогузории ташкилот, шаффофияти пешниҳоди маълумот дар бораи шартҳои хизматрасонии молиявӣ, дастрасии васеи хизматрасониҳои ташкилот. Акнун шумо метавонед рост ба ташкилоти қарзии интихоб кардаатон равед. Дар онҷо ба шумо маслиҳат дода, бо назардошти имкониятҳоятон, ба шумо қарзи муносибро пешниҳод намуда, ҷадвали пардохти қарзро бо назардошти мақсади қарз ҳисоб карда медиҳанд. Лекин агар шумо нисбати пардохти қарз ба душворӣ дучор шавед, дастгирии тарафҳои дигарро накобед, хубтар ба назди мо биёед ва якҷоя мо роҳи беҳтарини ҳалли масъаларо меёбем. Дар хотир доред, ки танҳо пардохти саривақтии қарзҳо барои шумо таърихи қарзии хуб таъсис медиҳад. Пеш аз гирифтани қарз, бо диққат бо шартномаи қарзӣ шинос шавед. Ҳамин тариқ, ҳоло шумо бо тарзи интихоби ташкилоти молиявӣ шинос шудед ва медонед, ки аз куҷо маслиҳат гиред. Ғайр аз он, барои беҳтар идора кардани маблағҳои пулии худ, шумо дар ин ташкилотҳо метавонед ба таври ройгон аз курси таълимии баландбардоштани сатҳи саводнокии молиявӣ гузаред. Муҳим, қарзи гирифтаро мувофиқи мақсад ва оқилона истифода баред. Риояи ин қоидаҳо шуморо аз афтидан ба чоҳи қарзӣ нигоҳ дошта, ба дастрас шудани мақсадҳои молиявии шумо ёрӣ мерасонад. Дар хотир доред, ташкилотҳои молиявӣ муштариҳои боинтизомро дастгирӣ намуда, ба шумо шартҳои муносиб ва мусоидро пешниҳод менамоянд. Бонки шумо, шарики шумо.